На, алло, чӣ ҳоле, чӣ аҳволай? 3-4 рӯз мешавад, ки омада светоя бурида рафтагиям. На ҳезм дорем, на ягон чизи хӯрданӣ. Рости гап, шавҳарамам нестай, намебиёя хона. Дар як ҳафта ду бор мебиёя ё ки дер мебиёянд. Мақсад, нестанда. Кия кор мекардан, я света сумша месупориданд. Ҳами суми свет чи ақаллан супорида наметавонад? Чӣ ба бои рангрӯд хеле паридагиай, беҳолу бемадорӣ? Рости гап, мазам нашид. Чанд рӯз шидай, ҳамиҷа дар хобам тасб мекунам. Ями ҳамсоя рӯбарумон занаки хубае, ки дору мебиёрама. Нигоҳ кадестан. 2 рӯз меша, 2 рӯз меша, шавҳарам нестай хонада. Баъд шавҳарат ки ёрдамат намекунад, шавҳарат ки сироқат намекунад, доруд намеёрад, дармонат намеёрад, баъд ту хеле худат фаҳмиш надорӣ, ки як бор занг бизанӣ: «Акаҷон, ман хеле вазъията, хонам дар свет надорам, хӯрданӣ надорам, дар печкам алов надорам»? Хай, одам занг мезанад. Шавҳарат ки намеояд, мо намурдаем. Тура хеле шӯхӣ набара. Инами гриппҳо, инами гриппҳое, ки ҳози ҳастанд, намедонем, ё вирусанд, чиянд. Ами бисёри одамо инам хеле шӯхишу бурд. Тоба кардам, худо бисёриёро ай по ғалтондагиай.